буд? Набуд. буд. мақомоти амнияти тоҷикистон рӯзи 12 ноябр хабар доданд 12 узви доишро дастгир карданд ки мехостанд пойгоҳи 201 русия дар душанберо тарк конанд. радиои озодӣ бо истинод ба манбаи мӯътамадаш хабар дод ки дар воқеъ тафтишот дар ин замина идома дорад ва саркардаи гурӯҳ суҳроб ном ҷавоне аз ноҳияи ваҳдат будааст. ин манбаъ гуфтааст суҳроб аз тоҷикистон ба қирғизистон ва сипас ба эрону туркия, аз он ҷо ба сурия рафта ва дар амалиётҳои ҷангии он ҷо ширкат кардааст. як рӯз пас, яъне 13 ноябр дафтари матбуотии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ тариқи хабаргузории Азия Плюс хабари қаблиро рад кард ва гуфт касеро дастгир накардааст ва аз ҳадафи таркондани пойгоҳи ҳарбӣ ҳам иттилоъе надорад. мо расман маълумотеро ки гӯё як гурӯҳи исломгароён ки мехостанд дар пойгоҳи ҳарбии 201 русия амалиёти террористӣ анҷом диҳанд дастгир шудаанд, рад мекунем. ин маълумоти нодуруст аст. мо касеро дастгир накардаем ва ба ин гуна амалиёти террористӣ омодагирие сурат нагирифтааст. гуфтааст раҳбари хадамоти матбуотии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Дилшод Абдуалимов ба Азия Плюс. чанд соат пас Кумитаи давлатии амнияти миллӣ радияашро рад кард ва гуфт хабари дастгир шудани 12 доишӣ рост аст. радияи радшуда аз сомонаи Азия Плюс бардошта шуд ва ҷои он боз аз номи Дилшод Абдуалимов ки қаблан хабари аввалро рад карда буд, изҳорот пахш шуд ки гуфта мешуд хабари аввалӣ рост аст. баъдтар муовини аввали раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Мансур Умаров дар Маҷлиси олӣ изҳор доштааст ки тафтиши парвандаи террористон қариб ба итмом расида, ояндаи наздик ба баррасии суд дода мешавад.